ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб, мардуми дур аз ватан. дӯстон, имрӯза навор дорем. дар навори имрӯза замин ва хонаву квартираҳо гирифтагием ки баъри шумо пешкаш мекунам. ҳамчунин ба маълумоти шумо ман мерасонам, агар ки шумо хона, мошин, замин, техника, ягон корхона агар дошта бошен, метавонед дар ҳамаи рақамҳои рӯи навор буда охириш сиёҳ дар WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстон, дар навори баъдӣ насиб боша эълонш мекунем. каналҳои хубам ҳастаи YouTube, TikTok ҳаст бардоро. иншоаллоҳ ки дар кӯтоҳтарин муддат хона, мошин, замин ва мол маҳсулоти худона савдо мекунем. дар масъалаи лайкҳо хоҳишмандам фаромӯш накунед ва навомагии меҳмонҳо дар канал ҳатман обуна шавед. тамошо кунем навори имрӯзаро. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. дӯстон, мегзарем ба эълони якми имрӯзамон ки ваъда кардем. замин ҳаст. замини фурӯшӣ дар шаҳри Москва, дар город Иванов, хулас 220 километр аз худи Москва дуртарай бардоро. 19 сотиқ замин дорад ки чӣ хел ки шумо дар навори худтон дидестед. 19 сотиқ замин 150 000 нархи ҳамин замина гуфтесай. аки ҷада як тарафаш камтарак пажар шида будаста якамон хонаш, аз ҳамин сабаб мега ки аиҷа мегзарам мерам. дастрӯшна ҳам бо пул дар курай. ина марҳамат ки рақамош мондагӣ бардоро ҳатман акада занг бизанед. касоне ки дар шаҳри Русия аст, прямо метавонед ки занг бизанед акада боқӣ монда маълумотро аз худаш пурсон шавад. ба доим эълон мегзарем дӯстон. эълони имон чие? хонаи арзонтарине ки ман ба шумо пешкаш мекунам дӯстон, 100 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар Карасинка. хулас ду хонаи временка дорад. заминаш обши 3 сотиқ замин. нархаш 100 000 сомонӣ. рақамон 911 393 237 ва телефони дастӣ ва ҳам WhatsApp акаунт марҳамат акада занг бизанед, муроҷиат кунед. документҳо дорад. временка кардагия, яъне ки ду хонаи временка кардагия бардоро. шланга дидестен ки обам ҳастай. масъалаи об яъне ки мушкил намешавад. марҳамат кунед бардоро. касе ки харидори ҳақиқӣ аст, рақамҳоша пешкаштон кардам, занг бизанед акада рафта як аз наздик бибинед. дута хонаи временка 3 сотиқи дигар плюс и замин дорад дар шаҳри Ваҳдат. 100 000 сомониш мегӯям. эълони сеюм мегзарем дӯстон. як тага квартира дар ноҳияи Рӯдакӣ, 3 комнатага дар сеюм ошёнаи айни ҳол қарор дорад. 66 метри квадратӣ. ремонти хонара ба ҳисоби коробка мегирем, аллакай ба худи шумо маълум. нарх нава ҳамро сига баланд шудагай. 335 000 сомонӣ нархи квартира гуфтесан. боз муомила карда мешавад. рақамон 987 77 72 46. WhatsApp яка ва ҳам дастӣ метавонед ки акада занг зада муроҷиат кунед. аки боқӣ монда маълумотро ай худи ака метавонед ки пурсон шавед бардоро. лифташ уже дар панҷум ошона сос кардестан. на марҳамат касе ки харидор боша занг бизанед акада. 4 миллион мегзарем дӯстон. як дигар хонаи арзон ки дорои 6 сотиқ ва ду дархона, як таъмии сурат доштааст. мақсад равонмон кардан. ман имрӯз баҳри шумо пешкаш кардам дар ноҳияи Файзобод, деҳаи такназарӣ. иборат аз ду дархона, 6 сотиқ замин, 150 000 нархи хона. рақамон 933 30 80 ва 904 51 48 14. WhatsApp марҳамат акада занг бизанед. ҳаммом дар дарунаш об свет проблема нест мега. 4 сол пеш яъне ки ҳамин хонаро сохтагиам. айни ҳол ҳеҷ кане ки зиндагӣ накисе. ба 5 миллион мегзарем дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд,
иборат аз 4 комната, 6 сотихи дигар замин дорад плюс и худи хона ду ошиёнаага 350,000 нархи хонаро гуфтесед. Ду комната дар поён, детайга дар боло, яъне и хеле айда бардуро. Срочно фурӯхта мешавад. Касе ки харидори ҳақиқӣ ҳаста мега марҳамат омада аз наздик бубинад. Рақамо плюс 999 929 53 55 56 WhatsApp ва ҳам дастии ака марҳамат метавонед ки шумо акада занг бизанед. Срочно фурӯхтанӣ мега, мақсад пул дар кора. Харидори ҳақиқӣ фақат занг бизанед. Касе ки харидор нест, аз шумо эҳтиромона хоҳиш зангшон назанед. Хона люксай, медрои фақат зиндагӣ мекунед. Ду ошиёна, 4 комната, иборат аз 6 сотиқи замин. Эълони шашум мегзарем. Хонаи фурӯшӣ дар райони Балҷивон. ин хона дами худи районе бардуро. Иборат аз 3 комната ва 4 сотиқи замин дорад. Дӯстон 250,000 нархи хонаро гуфтесанд. Рақамо 201 28 28 34. WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. Срочно фурӯшӣ, яъне 250 та. Занг бизан мега ҳаққи харидоро бо насиб боша ягон сум дига арзон мекунем мета. Дӯстон, мисли ҳамин инсона агар ки шумо дар кадом нуқтаи ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон набоша, агар метавонед ки хона мошини замини худтона ба мо равон кунед, насиб боша эълонш мекунем мисли ҳамин инсона. Эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Бусе. Деҳаи Кӯчабоғ. Бинед? Деҳаи Кӯчабоғ. 3 комнатаага 13 сотиқи дигар плюс и замин дорад. Рақамо 310 794. WhatsApp ва ҳам дасти ака 10 794. марҳамат, харидори ҳақиқӣ рафта хонара як аз наздик бибинед. ба шумо аллакай маълум, хона люксай, барои зиндагӣ кардан 100% шароит муҳайё кардагӣ, 4 тараф маҳкам дарвоза задагӣ, ҳавлиш не ки стяжка надора бардуро. ҳавлиша шебенехтагӣ барои як рӯзи боронӣ ё ки барфӣ. марҳамат бардуро 3 километр аз шаҳри Кӯлоб, яъне ки ҳамиқадар разница дора. Кӯлоб қадуре нест, не ки дар Бусе дохил мешавад. Эълони ҳаштум мегзарем. Квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар повороти фабрикаи Ленинград. Поворот фабрикаи Ленинград бардуро. Иборат аз 2 комната ва дар якум ошиёна 33 метри квадратӣ. нархи квартира 330,000 гуфтесанд. рақамо 501 30 70 70. WhatsApp яка ва ҳам дастӣ. повороти фабрика Ленинград бардуро. бо мегумтон дар Душанбе. 2 комната 33 метри квадратӣ. наҳум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, иборат аз 2 комната дар 20 ошиёна. фикр мекунем ки ҳамин квартира ба ин нархе ки возима шумо да мегум, шояд ки арзанда бошад, шояд не. ҳатман бардоро фикр ақидатон дар комментария бинависонед. 44 метри квадратӣ дар 104 микрорайони Душанбе 260,000 нархи квартира гуфтесанд. боз ҳатман муомила мекунем. муомилаи хуб мекунем гуфтаге. рақамо 919 33 09 22. WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. марҳамат ки якада занг бизанед, дер накунед. худи хона дар 20 ошиёна. лифташ соз кардагӣ нест, не ки 2 моҳ пас мега соз мешава. 2 моҳ пас соз мешава. ина марҳамат, срочно пул дар курай, харидори ҳақиқӣ мега занг бизанад, аз наздик омада боз хонара бибинад, бояд чӣ муомила мекунем хачум. баъда ҳам эълон мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода. иборат аз 1 комната 45 метри квадратӣ дар якум микрорайони худи ҳамон Регар бардуро. 135,000 нархи квартира меган. як хубиш дар ҳамия ки бардоро квартира арзон, як гандагиш ҳамин ки и хона цокилни этажае. рақамо 885 60 04 40. WhatsApp яка ва ҳамдастиш. марҳамат акада занг бизанем, муроҷиат кунед. дӯстон, расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам саҳми хитона дар ҳамин
навор бизоред, лайк ва ҳатман подписатсия. Барои реклама кардан метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. ин ҳамин рақамҳои моҳай бардору. То наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шер бачаҳо.